дар футбол бисёр бозингароне ба қавли эгоистро дидан мумкин аст. баъзеҳо табиатан ва баъзе дигар бошад дар ин варзиш ба ин роҳ рафтаанд. бо гуфтани эгоист шояд ба сари аксарият Златан Ибрагимович рост ояд. дар бораи ӯ маълумот лозим нест, зеро ҳамагон Златанро хуб медонанд ва ӯ эгоисти калоне дар футбол аст. ин одам дар дастаҳои Лос-Анҷелес Galaxy ва Манчестер Юнайтед худро шоҳи ҳамагон эълон мекард. Златан ҳамеша Златан мемонад. акнун футболбозе ки худро мехоҳад дар сояи Златан шер бинад, ин Килиан Мбаппе мебошад. ҳамлагари фаронсавӣ худ ситора аст, вале мисли нобиғаҳои футбол худро аз ҳад зиёд ба намоиш мегузорад. вақте ки ҳамдастаҳояш ба ӯ пас надиҳанд, ӯ метавонад ки тамоман ҳаракат накунад. ҳамон эгоистӣ дар задани пеналти буд ки Фаронсаро аз Евро 2020 хориҷ кард. бешубҳа ӯ таланти хубе дорад ва ин чизоро ба эгоист будан наздиктар месозад. ба бозиҳояш дар ҷоми ҷаҳон ва дар дастаи ПСЖ агар аҳамият диҳед, гапҳои маро хубтар мефаҳмед. Килиан Мбаппе дар ҳақиқат худро беҳтарин дар ҷаҳон мешуморад. ӯ бо дӯстонаш ҳатто барои иҷрои зарбаи 11-метра ҷанг ҳам мекунад. масалан бо ҳамдастааш Неймар. Мбаппе гӯё аз бахилиаш намехост ки тӯбро ба дигарон диҳад. мисле ки Неймар замоне бо Кавани ин корро карда буд. Неймар хуб медонист ки ӯ суперситораи замон аз Бразилия мешавад. ҳамин буд ки ӯ аз хурдсолӣ аллакай ба эгоист будан шурӯъ кард. баъзеҳо мегӯянд ки Неймар одатан ҳамин гуна табиат дорад ва иваз намешавад. дар Барселона охир ӯ беҳтарин бозиро ба роҳ мемонд ку, вале нахост ки бо Мессию Суарес боқӣ монад. Неймар хоҳиши баромадан аз сояи Мессиро дошт ва ҳамин эгоистии ӯ буд ки ӯро ба ПСЖ бурд. вале аз он рӯз то имрӯз Неймар ҳеҷ не ки устувор боқӣ монад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. нафари баъдӣ дар рӯйхати мо ин Криштиану Роналду мебошад. албатта ба комёбиҳои Роналду дида ӯро эгоист гуфтан каме хандаовар мешавад, вале агар Роналду дар аксар вақт эгоистӣ намекард, ӯ бозам дар сатҳи баландтар метавонист ҷой гирад. масалан, Роналду нописандӣ бо сармураббӣ ва ҳамдастаҳояш карду бозӣ ба анҷом нарасида аз майдон баромад. охир ин кор ноҳурматии калон ба ҳамдастаҳо ба ҳисоб меравад. маҳз ҳамин нуқта оғози тарки Манчестер ва футболи аврупоӣ кардани Криш шуда буд. аз он ҳам ҳолати равшантар ин дар замони тарки Реал Мадрид кардан маълум шуд. Роналду худро дар ҷои аввал монду, Пересро гӯш накарда аз даста рафт. оқибат ӯ соли 2018 Мадридро тарк кард ва фикр мекард ки он корҳоро дар дигар даста ҳам карда метавонад. албатта ин хел нашуд. танҳо тасаввур кунед ки агар Роналду ҳамон вақт дар Реал Мадрид боқӣ мемонд, ӯ беҳтарин карьераи даставиро дар таърих ба қайд мегирифт. корҳо баръакс шуданд, вале новобаста аз ҳама рӯйдодҳо бояд ҳатман инро ишора кард ки ин бача нобиғаи футбол боқӣ мемонад. ӯ кори калонеро дар рушди футбол кардааст. Алан Сен-Максимен бошад, ҳолати фарқкунанда дорад. ҳамон хоҳиши худнамоиш кардани Алан дар дохил ва берун аз майдон аз эгоист будани ӯ дарак медод. ӯ худро беҳтарини ҷаҳон хонд ва қайд кард ки агар бозингарони хуб бо ӯ бозӣ кунанд, ӯ ҳатман тӯпи тиллоиро соҳиб мешавад. ин гуфтаҳо пеш аз тағйирот дар Ньюкасл шудан баромада буд. баъди сармоягузориҳои калон дар дастаи Ньюкасл, Сент-Максимен дигар бозингари муҳими даста ба ҳисоб намеравад. ҳатто дар топ 3 нест. албатта ки эгоист будан дар футбол чизи оддӣ шудааст, вале одам бояд баъзан вақт ба гуфтаҳояш сазовор бошад. акнун оиди Мавриньо қисса мекунем. I am Jose Mourinho. I think I'm a special one. I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance. If I speak, I am in big trouble. як гапам ҳаст ки касе монанди Мавриньо худпарасти калон дар футбол нест. новобаста аз дӯст доштан ё бадбинии ӯ, ин мураббии бо таҷриба ба гапҳояш ҷавоб мегӯяд. ӯ худро нафари махсус меномад ва баҳои баланд ба кораш медиҳад. дар ҳақиқат ҳам ин мураббӣ ба куҷое ки наравад, ҳатман ғолиби ҷоме мешавад ё ин ки муваффақ аст. ҳамин хислати эгоистии Мавриньо сабаб мешуд ки ӯ бо футболбозони зиёде нофаҳмиҳо дошта бошад. хуб дӯстон, боз киро шумо эгоист дар майдони сабз меҳисобед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва албатта ки навори навро мунтазир бошед.